ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. рости комментария шуд ки гӯспандоро дар охир нишон бутиен, дар аввал нишон натиен. барои ҳамиқа нахостум имрӯз дар саршавии влогом гӯспандора нишон бутием. инами гаштничако гуфтум навора сар мекунам. як-ду комментария шуд ки шумо дурӯғ мегӯен, комментариёро намехонен. чӣ хеле ки ман гуфтум комментариёи ман дар рассмотрения ҳамон комментариёре ки ман мехонам ҳамвора адобрид мекунам. ҳастанд шахсоне ки ҳар намуд гапҳо менависанд, ман онҳоро на бигем удалид мекунам, намерасам дар ҳамон рассмотрени меистада вора ба ғайри ман ҳеҷ ка намебинашона. барои ҳамиқа инами рости гапа мегӯм, ҳамаи суханои хубтона адобрид мекунам. баъд ҳастанд одамое ки маъқулшон нестанд, ҳар хела гапҳо менависанд. барои ҳамиқа комментариёро дар рассмотрени мондагиам. барои гуфтан ки муҳаммади мустафову фотима чӣ ба мактаб намераванд, дар мактаб бития гӯдакотон ягон ҳарфа ёд битиянд. мумкин он шахс подписчики набоша. гӯдакои ма барои авқоти садик ҳалол нест, барои ҳамиқа намераванд садик. барое ки саводшон муҳаммад китоба спокойна мехона, китоби мактабравира ҳисоба медона, ҳама арабира мехона, ҳамара иншоалло ки худам ёдаш додагиям. мошалло худаш бачаи чихе бугум, бачаи умнияда тез дар сараш мегира. ана мустафо боша ҳамаи ҳарфора медона, ҳамаи ҳарфои бағдодира медона, ҳисоба тодаҳа медона. ҳоли ура уқа сахт нақабидан, барое ки қариб ки ҳардуш як равесникан. иша ки дарс метум хаста мешам, дига уша хушум наметия. якчанд саволҳо мегӯен ки додем, шумо ҷавоб надоден, ҳамихе менависен шумо. иншоалло ки эфир мекунам, дар эфирам медроен, ҳамаи саволакотона метиен, ҳаматон да ҷавоб метим. шояд ки саволҳое ҳастанд ки аёди ма меброянд. бисёр узри зиёд мехоҳам аз ҳамон одамо. хоҳиш мекунам ки хафа нашавед. бениҳоят корум бисёра, яхдам тоқа кори агарод, гӯспандо, кӯдако. шумора мара бифаҳмин. ҳар як комментария дар мақсад ма даромада ҷавоб дода наметавонам. шумо мепурсен чӣ хеле созе? алҳамдулиллоҳ ки ман созум. салому алайкум менависен. маим дар саршавии видеом ҳаматон да ассалому алайкум мегӯм. умедвор ҳастам ки мара хушрӯ дарк мекунен, айма хафа намешавен. тамошобинони азиз, тамошобинони азиз, мехоҳам имрӯз як намуд бисквитни пирожни пазам. 8 дона тухма ман аз зардиш ҷудо кардагиам. ҳар фақат ман нишон наметиям, ё ки дастгоҳски баланд нишон метиям. бисёрит намефаҳмен. бисёритон метонен, бисёритон мепурсен ки чӣ хеле кади аймон намешавад, дам намешавад. имрӯз хостум ба ҳамихе гап задан, аз саршавиш то охирша нишон тиям. ба тамоми нозукиҳош бигем. бояд тамоман зардиш нағалта, лекин айма камтар ғалтида. хай ба хайрай. ҳозир як стакани калон, инам хали стакан баҳмем 220 грамм ай ҳамиқа ҳай пури шакараш мекунам. ҳамура ҳозир камакак да ин намак меандозум. як стакани калон шакар каси полностью мезанамаш то сафсафед шиданша. баъдан зарди тухма меандозум. бо ки задам, бо ҳозир скоростша камтар тез мекунам, штоби овози миксерашмон нафаҳмен. бо дар охири ҷои орд андозиш бо навор мекунам. ина чӣ хеле ки диден ҳамаша задам. анака 8 дона тухмда 8 қошуқ шакар орд меандозам.
тамошобинон, хулоса ин надромад форма дар духовка. Ман рафтам болқаро овардам ҳамун ҷои дастакое ки меқапику анам ҷоша ба полқа пачақ кардам. Лекин вообще маълум нест. бинеку неҷаку шумо ба болқа задам. Вообще на форма каҷала нашид, фақат амо яки намедромад меқапидаш пачақакш кардам ки бидроя. Ки гирёнаш мекунем. Гуфтан ки намиро нишон бутие. Ира мегум 180 мекунам. Иша мегирам дар 2 параҳа гирён мекунам. Соаташ таваккал ба худо. ждат мекунем. дӯстони азиз, пирогом пухт, пирогом бисквитам пухт гирифтам, бридамаш 2 тақсим. хулоса тайёрай. Барои крем, барои инами крем бисёриётон пурсиден. Крем Белария, намедонам дар бисёр магазинҳо ҳаст, лекин ман дар магазинҳои Новосибирс дидагӣ нестам. Чӣ хеле ки диден, ман як бор рафта 5 пачкаи Новосибирс харида омадагӣ будам. Гуфта будам барои тӯи бачаҳом. Шавҳарам ваъда додагӣ будан ки моҳи июлда то намедонам 15 то 10 гуфта будан мекунем, накардан. хулоса хай хурдем вайронашро. гуфта оста оста инаи охирон шай тӯи ҳолиам номаълум. ҳаматон медоне барои чӣ. анаку ҳози ай ҳами крема ман нимша мерезам дами. ҳози нимша мерезам. нимша мерезам. анамиқаш кифоя ҳаймада. баъдан мо ҳамроҳ мекунем варёнка. Варёнкарам нимша меандозам, якта бисёри бадай. баъд сметана, якта сметана меандозам. ҳози ҳамаи ира ба миксер мезанем. ида кам тарак ё сахарни пудра ё шакар меандозӣ. ҳамая 2 қошуқ шакар меандозам ба сайша. از لذتی عمر به نصیب افتادی، از بحری خوشی زندگانی رفتی، بمر شدی بشی طبیب افتادی. ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی، زنده جدایی زورای نبود بر نوا، ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری مانو جورای، آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای، آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. دوستانی عزیز اینا تیار شد. پیروژنیک مایرا میگم با گفتی خدا. اما باینش بریندمش گردکوش بینید که کسری استروشکا کردم. کرم دیده همش نشان دادم. خیلی با چیزی که مقصد برایش مو اینترسی در کامنتاریا بنویسه بود در ویدیو جوابش انتظار باشه. اینا حالی کمتر دم بگیره انشالله که در برش ملایم سختی آمدگیشم با همشش مدن نشان میتیم. برای چه بعدی دخوفکا نشان دادم؟ برای که
مصطفی آمده خوب کاره کده ایمو بینش کنده خورده ویدش بزیبت برایم قنیشون ندادم اینم خبریدم بعد در وای کردم کریم کردم چخاله که دیدین این کودکو دیگه طاقت نمیکنن یک 3 ساعت ایستاد به فکرم ها فاطمه نه بسم الله الرحمن الرحیم وای مکشته همون سمیتانه که آوش که نمیگیری آوی همون سمیتانه алакай ба фикрам сразу пропитать мекунад дар мобайнош гуфтам малина мемонам ки я бор када будам нахӯрда будам бисёри баъд малина бароям қада болош кардам гуфтам нафорашона мегираншона балки қад малина дӯстдор нестанда кӯдакои ма ина қабатакош анакози мазаша мебинем бисмиллаҳи роҳмани роҳим ина бинед чӣ мулоимаки хушро омада беҳад ба маза омада аҷоиб буд ширини бад наомада фақат дар кремаш ним қошуқ ним стакан шакар медохтум икара 2 қошуқ дохтум хушро омада инай параш шоколадник не бо шоколадниш бо ба маза ҳай ишам ба маза нек шоколаднира аввал хушу мехӯрдан ҳозир оқа аҳамият надодистиян ҳамин бисквитни сафеда хушу хӯрдистиян тамошобинони азиз дар иҷа шавҳарам омадак заявкое ки ман додагӣ будам ба ёрам гирифтае бо 1 литри асхчон илова кардиян рости ман барои каша памперс гуфтагӣ будам барои фотима кашара хушрӯ мехӯра як пачка бигем ки 1 рӯз ё 2 рӯз мебараша баъдам памперсаш вообще кам мондагӣ буд дар иҷаи мо чихебе памперс намефурӯшанда дар магазини мо донаки мефурӯшанд донаки чӣ намешавад ба ини хали шоколад гирифта намедонам 3 кило 4 кило ҳай ида овардагӣ будан ҳамаи гудакода маҳқул шудагӣ буд мазаш чихеб гум ранги киндер шоколада мазашайко анам халияи мазаш баъдан хали харбузачаҳако барои гудако гирифтиян рӯз овардагӣ будан якта киштам хушрӯ хӯрдан иқа напитка гирифтиян 3 тарбузи калон гирифтан якташа бурдам ҳозир мекушам кухни ба ин хали пичинди пачка гирифтиян дутаи кудако аллакай хӯрдан ба ҳами инами ноно беҳад мулоимаки хушрӯан мада маҳқулан ира дар магазини лента ба фикрам ҳо дар магазини лента фақат фурӯхта мешавад овои обични гирифтияна баъд картошкаҳо тамом шудагӣ буд картошкаи нав гирифтияна пиёз гирифтиян ба аму лалиҳое ки овардагӣ будан мада беҳад маҳқул шудагӣ будан ба ами посудаи сафед ай мода намерава ай ич қирақоша гирифтагӣ будан идда ана бо ҳозини хеле камтар калонтаракоша гирифтиян барои ошам ба фикрам мешава ию ҳам барои ягон намуна салат тайёр куням барои ҳам халиям хушрӯай ай 10 гирифтияна ба 15 ани хали пиёлао гирифтиян пиёлаорам ами комплект айё дорум бисёр дорум гулдорак будан бо сафедоша гирифтиян ба 11 дига айни гирифтиян як намедонам барои чие некин ба фикра ақидаи ма ё ки ягон гелосак зардолу бигирям хушрӯай некин ҳар як донагира ҳамихалида аделна бигираям баъзебаки хушрӯ мебиёяд инами имрӯзашта харид када овардиян мона иншоаллоҳ ки аста ки картошкаҳоро тамом кунам тоза кунам ҳамаро хушрӯ кунам ҳади ҳавлин тоза ҳай ба иншоаллоҳ ки вай мекуна ба фикрам ака баъд муҳаммад мустафоро ба фикрам дастошона ҳалол мекуна балки то мактаба бояд соз шава муҳаммад мактаб мерава ира тамошобино корча задам худаш кафид ширини бадай чи ҳамин тарбузи калон худаш ширин мешидай ҳамин корчаро мондам ки худаш кафид ҳамин хида тақсим шид чун ҳар вақта агар шавҳарам биёянд ҳама вақт дар хонаи мо хомшӯрба барое ки фақат ҳамин хомшӯрба мехӯранд
امروز اوقات ما خامشوربا در دیگی نو خردگی انداختم خامشوربا را. اینجا تماشابینان عزیز علاقه بعدی نمازی عصر بودیم. ما رایان ما رفتیم. یک دوچی خانواده در کور بود باز و برای همی محمد مصطفی خانواده نه برای محمد مصطفی گفتم یگان فرما گیریم و برای فاطمه را خیرورگ نشان دادم برای پاچوهاش راه ها را کمتر نوار کردم. در این پره به حد گوای بسیار بود اسپید نکردم. این پره را نوار داشتم تا این پره را دیدم که این پرهش خلاص شد گواه را گذاشتیم. تماشابینان عزیز ما رفته آمدیم. محمد مصطفی دا این خیلی یکتایی کاستوم گرفتم برای که چند شد بارانگریه ای با فکرم که باران نمیگذرونه رنگ کلیونکای بولوشه درنش خیلی کمک مخیره و نیه نیکیم هوارم خیلی سالقینک شده هر دوشان دا یکتایی هم خیلی گرفتیم. چینکشان رزمیرکشان بعد فاطمه را برای همین پاچه‌اش بسیار مینویسین دخترش بردم خیرورگ بردم شه یکم عیب نداره پاچه‌اش دید پروستا گو ویتامین دی نمیرسه گفتک ویتامین دی بتیشه انشالله که ویتامین دی میتیمش پاچه‌اش گفت ایروی همین ویتامین دی ای خیرورگ بردگی بودمش دیدک همشه مقصد قانون قاعدوی. رحمت برای کامنتاریاتون رحمت برای غمخوریاتون. تماشابینان عزیز کودکوکتی داداشون خچون گوسفند را جابجا کرده هم مرا مقصد خچون امروز کدستین امروز من کار آزادم در اینجا با شما خداحافظی میکنم. رحمت که تا آخر نوار با ما بودید رحمت که ویدیوی ما را دستگیری میکنید کسانی که پادپیساتسیا کردگی نیستند حتما پادپیساتسیا کنید انشالله که پشیمان نمیشوید. اگر نوارهای ما برای شما معقول باشد حتما لایک کنید تا نوارهای آینده خداوند نگهبانتون.